Assalomu alaykum do'stim. Hozir ma oidi yak mavzu suhbat mekunیم, ya'ni badbӯyi daҳан. Якум ин дар ду ҳолат ба амал меояд. Якум ин аз бӯи бади даҳан ва дандонҳо ё аз рутубат гирифтани меъда ба ҳам мерасад. Дуюм, яъне бадбӯи даҳан аз рутубати бадбӯи мағзи сар. Аломати ин фуромадани моддаҳои дорои таъми нофорам аз майна ба сӯи ком. Яъне дар ҳамин ду ҳолат ҳамин бадбӯи даҳан бар амал меояд. Дар якум ҳолат мо бояд аз чӣ истифода кунем? Яъне дар ҳолате ки бӯи бади даҳан ва дандонҳо аз рутубат гирифтани меъда ба ҳам мерасад. Хӯрдани лимӯи намак карда бӯи таҳанро хушк мекунад. Яъне вақте лимӯро дар ҳолати намак кардан, яъне хӯрдани ҳамин бисёр нафъ дорад. Дуюм, хӯрдани шафтолу бадбӯи даҳанро дафъ мекунад. Баъд дигар чизе ки мо мехоҳем тавсия кунем, ин қаранфули гардан. Ман ҳаме ки русхати гвоздика мегӯям. Ман ҳаме қаранфули гардан чӣ кор кардан дар кор? Ҳамина хоидан дар кор. Ман хоидани ҳами гоҳ ҳами истифода кардан хоидани ҳами ба пуррагӣ ҳамин иллата нест мекунад. Баъд дигар тавсие ки ҳаст, мана қариб дар ҳама ҷо ҳамин марминҷон ҳаст. ҳамин марминҷона мана барги ҳамин марминҷона, хоидани ҳамин барги ҳамин марминҷон бадбӯи таҳан ки яке дар мавриди аввал будагия нест мекунад. Баъд ин ки ҳамин меваи ҳамин бошад, меваи расидаи ҳамина. Яъне вақте ки меваи ҳамин сурх мешава мераса, ҳаминам дар ҳолати хӯрдани ҳамин меваи ҳамин марминҷон ҳамин бадбӯи таҳана нест мекунад. Анакун дар дуюм ҳолат, дар ҳолате ки яъне бадбӯи таҳан аз рутубати бадбӯи мағзи сар, яъне ин аломати ина чӣ хеле гуфтем, аз боло аз мағзи сар ҳамин фаромадани моддаи дорои таъми нофорам, ҳамин аломаташ ҳамин мебошад. Дар ин ҳолат аз чӣ истифода кард? Дар ин ҳолат аз пиёзаки сафеди саломаликро куфта ба дандонҳо агар бимолем, ҳамин бадбӯи таҳана нест мекунад. Баъд дуюм ҳолат ҳаме ки хӯрдани биҳии ширин бадбӯи таҳанро нест мекунад дар ҳолати дуюм будан. Баъд ҳозир мо як тавсия дигаре мекунем ки ҳамин дар ҳар ду ҳолат ҳамин бадбӯи таҳана нест мекунад. Мана пиёзаки сафеди саломалике ки мо гуфтем, ҳамин метавон дар ҳолати ҳам аввал истифода кард, яъне агар бадбӯи таҳан бо сабаби меъда бошад, пас чунин амал бояд кард. Яъне ҳамин пиёзаки сафеди саломаликро ба об соида, дар зарфи сафолӣ андохта ба рӯи оташ мегузорем, то он даме ки ҳамин рутубати ҳамин ҷабида шавад. Яъне ҳамин оби ҳамин нест мешавад. Вақте ки дар ҳамон болои оташ мемонем, оби ҳамин нест шуда, баъд онро гирифта ҳар рӯз бо дили наҳор камтар хӯрдан дар кор аст. ҳамин боис мешавад ки ҳамин бадбӯи таҳан яъне дар ҳолати дуюм ҳам ки бошад нест мекунад. ҳам дар ҳолати аввала, ҳам дар ҳолати дуюм бисёр як нафъи калон дорад. Бародарон, дар амони худованд бошед.